ҳамада салом алейкум дӯстҳо, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Мавзӯи имрӯза дар асоси дархости як бародар шидагиай аз VIP канал. Лекин хоҳиш кард ки барномаша дар VIP канал неву дар YouTube партоем. Барои чӣ хотир ки дахолат дора на танҳо ба худаш, ба одамои атроф будааш ва ӯ мехоҳад ки ҳама тамошо кунад, чунки худаш дар VIP канал ҳасту он шахсо не. асосан чунин барномаҳо дар YouTube намешавад, чунки барномаҳои лозимияй, барномаҳои дар ҳаёт дар корай. Мақсад чизе ки хубай дар YouTube қадр намекунанша. Дар YouTube ягон чизи дар корае ки бояд сару садодор боша, ягон мавзӯи боша ки бештари мардуми YouTube барои шавқу завқу ягон эмоция тамошо мекунанд. Барои ҳам хотир ма чунин барномаҳоро VIP канал кардагим да уҷа мекунем, хай иш исключение мешава. Якта дар инҷа мемонем, хоҳиши ин бародар бисёри бад хоҳиш кард. Хоб, лекин минбаъд чунин барномаҳо дар ин канал намешава бардор. Ҳамаш дар VIP каналанд. VIP канал ссилкаш дар якум комментарияй ва касоне ки мехоҳанд дар асл чунин барномаҳоро тамошо кунанд, ҳоло баъди таблиғ маълум мешава ки меистанд ё ин ки не. Бисёриҳо мумкин ҳами таблиғ сар шиданда барномаро тарк кунанд. Мо бо чунин кор тайёрем. оғоз мекунем барномаро. Бо парвозавия арзон зиёрати хонаи Аллоҳ 13500 сомон аз Тоҷикистон. Барои он хотире ки аксия рафтестай. Рейс моҳи феврал рӯзи 14-ум. Аксия давом мекунад то рӯзи 1-ум. Сева хӯрок меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаландони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи тӯҳфа, рақамо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. лайк монданро фаромӯш накунед дӯсто. Акнун боша оғоз мекунем. Пеш аз оғоз кардан саволи ин бародарро мехонем. Хуб, бародар салом алейкум. Савол ҳамин гуна астае ки ман намехоҳам номбар кунам ҳар як одаморе ки барнома даво дахолат дора, лекин вақти тамошо кардан мумкин худшон фаҳманд. яъне савол ин аст: барои чӣ хотир бисёри одамо дар мушкилиҳои худшон дигароро гунаҳгор мекунанд ва чӣ бояд кард агар ки як одами наздики те дар мушкилии худаш тира гунаҳгор кунад ва худат агар мушкилӣ дошта бошӣ чӣ гуна рафтор кунӣ ки дар дигар мушкилиҳои худат дигароро гунаҳгор накунӣ? Хуб, саволи беҳтаринае. Ин мушкилиҳое ҳаст ки сар мезанад байни шахсое ки бо якдигариш робитаҳои ҷинсӣ доранд. Мисол ягон мушкилиҳоишон ки дар байншон рух метиҳад, якдигариша гунаҳгор мекунад, ё ин ки дар байни рафиқо рух метиҳад, ё ин ки дар байни ҳамкоро, ё ин ки партнёро, ягон кор дар бизнес доранд, ягон кори якҷоягӣ доранд, рух метиҳад ки якдигариша гунаҳгор мекунанд, мушкиле ки дар мобайн меояд. ва ё ин ки дар байни оила бародаро якдигарша гунаҳгор мекунанд. Падару модар метавонад ки фарзанда гунаҳгор кунад ва ё ин ки баръакс фарзанд метавонад ки падару модарша гунаҳгор кунад. Домод хисри хиштоманша ё ки келин хисри хиштоманша ё ки наоборот хисри хиштоман келина ё ин ки домода. Ҳамин хел кор ҳаст, ҳамагон мо медонем, дуруст? Пас чӣ рух метад дар инҷа? Барои чӣ хотир ҳамин хел корҳо сар мезанад? Барои чӣ хотир, яъне ки гунаҳгор кардани як тараф? Агар ки чунин савол вақте ки пайдо шид, и онеро нишон метаҳад ки як тараферо ки гунаҳгор кардагиам ба як кор, ӯ розӣ нест ва ӯ худша дар ин кор гунаҳгор ҳисоб намекунад. Суол дар инҷа пайдо мешавад ки оё дар асл ӯ дуруст фикр мекунад, гунаҳгор ҳаст ё ин ки нест? Бале, ҳаст ҳолатҳое ки дар асл одамеро ки гунаҳгор мекунад, гунаҳгор ҳаст, лекин на ҳама ҳолат. Акнун вазифаи мо оне астае ки иро муайян кунем. ҳолате ки бо шумо рух метиҳад кадом ҳолатшай? Дар асл ту гунаҳгор мекунӣ як шахса гунаҳгор ҳаст ё ин ки нест? Ё ин ки шахсе ки туро гунаҳгор мекунад дар асл ту гунаҳгор ҳастӣ ё ин ки нестӣ? Ира муайян кардан накурай. Аслӣ ҳаст ва ё ин ки ин мушкилияй, мушкилии худи ҳамун шахси гунаҳгоркунанда ё ин ки мушкилии худи ту ки дигарро гунаҳгор мекунӣ. Дар инҷа нуқтаи хеле ҳам муҳимай. Фаҳмидани ин лозимай. ман дар солҳои наврасии ҳаёт ин чизҳоро дарк кардагӣ набудам. Ино ҳамаш аз таҷрибаи ҳаётӣ оғоз мешаванд. Бисёр чиза мебинӣ, бисёр корро дар рӯ ба рӯ мешавӣ, бисёр одамо қатъи робита дорӣ, бисёр одамо қатъи ҳамкорӣ мекунӣ.
дар ҳолати ма албатта ки шумо медонед ки чӣ қадар одам қати ма алоқа дорам, чӣ қадар шумораи зиёди одамҳо қати ма ҳамкорӣ мекунам, кардам, миян мераван, як кас разбору ҷанг чӣ мекунам медурам уша тень мекунам дар веб канал дар гурӯҳи телеграми ягон кас дига ягон чӣ мекунам. Бисёр ма чизоро мебинам. Аз ҳамин хотир ин аз таҷрибаи ҳаётӣ мешавад ки ту бинӣ бояд ва бихонӣ дар бораи психологияи одамизод, бихонӣ дар бораи рафтору кирдори вообще дунё чӣ гуна кор мекунад, экономика чӣ гуна кор мекунад, робита чӣ гуна кор мекунад. Ҳамаи ира ҳама дониста наметавонад. Шахсе ки намедона гунаҳгор кардан дар кор несташа. Ин чунин ай ҳаёт. Мисоли аввалша мегирем ки одам вақте ки як каса гунаҳгор кард, бояд мо ҷудо кунем ки ҳамон гунаҳгор карданаш аслӣ дора ё ин ки мушкилии худи ҳам одам ай. Мисол, ман як рафиқ дорам, бо ҳамон рафиқам ҳамкорӣ мекунем дар доираи як бизнес. Як бизнеси якҷоягӣ мекушоем. ӯ вазифаи худша дора, ман вазифаи худма. Дар ҳамин кормон мо муваффақ намешем. Ман мебурам рафиқма гунаҳгор мекунам ки айби ту шид. Рафиқи ман мехеза мара мега ки не бародар, дар иҷа гуноҳи ман нест, иҷа айби ту шид. Мо метавонем ки ҳамин муноқишаи мо моҳҳо давом кунад, ҳафтаҳо давом кунад, моҳҳо, солҳо, ҳамин хел оқибат ба як ҷоя раса ки байни маву рафиқи ма як шумбинӣ оғоз шавад, ки мо якдигарро шум бинем аз пишти ана ҳамин бизнесе ки мо сар кардем муваффақ нашидем. Лекин ҳамеша ма ба худам фикр мекунам, ӯ гунаҳгорай, ӯ ба худаш фикр мекунам, ман гунаҳгорам. Хатогии асосӣ дар ана ҳамин ҷай. Яъне ки ягон тай мо ба нуқтаи аслӣ намеоем. چه به نقطه اصلی در حالی که هر دو طرف به می طرف خودشون فکر کنن اینجا نقطه اصلی را ما یافتگی نیستیم. نقطه اصلی آن هسته که ما باید دو کسا بشینیم گپ زنیم، شخصی که طرفی که گناهگار معین کنیم و دلش کار کنیم، دلش رویم دیگه، گناهگار کردن نگیریم. اشیبکا در کدام حالته؟ یعنی که برای معین کردن اشیبکا خطاگی اگر حالتی باشه که چی طرفی هست فرق نداره، رفیق والدین خش تباره، اگر که گناهگار کردن تو یک شخص یا اینکه گناهگار کردن تو را از جانب یک شخص مدتی دراز به ایست دوام کنه، این خطاگی است، این گناه نیست. کی نفهمید؟ اگر که با یگان کار تو را یک هفته، یک ماه، یک سال، 2 سال، 10 سال همه خیلی گناهگار کرده رفتن بگیرن و تو قبول نکنی را که تو گناهگاری، فهمیدی؟ تو فکر کنی که تو پرافی، او طرف هم فکر کنه که او پرافی، لیکن همه سالهای دراز دوام کرده است. شما در نقطه آمدگی نیستین. این خطاگی است. آدمی که تو را گناهگار کرده است یا اینکه تو یک آدم دیگر را به همین گناهگار کرده است، این خطاگی عمومی هر طرفتونه. در حالتی که من مثال آوردم با رفیقم یک بیزنس آغاز کردیم، همین کارا در همینجا چیکار کردن در کاره؟ معین کردن در کاره که در حالی که من رفیق ما گناهگار میکنم، در موفق نشیدنمون در بیزنسمون، آیا رفیق ما در اصل موافق وظیفه‌ای که خودش داشت در همین ساحه گناهگار هست یا اینکه نه؟ یعنی که اگر که من رفیق ما گفتگی باشم که وظیفه تو بار گرفته، تاچکه یافته، آدم مونده سودا کردن، وظیفه ما استحصال مسئله договориться کردن با آدمای کلان، استحصالات همین بار. تو فقط میگیری از سکلات، میبری مغازه، در مغازه آدم میمونی میفروشی. یعنی که وظیفه های ما تقسیم شد. در حالتی که اگر که همین کارگر ما 4 تا 5 تا توچکای را بگیره که سوداگراش دست برویان مغازه ها را همه را در یک شب یک بار بروش غارت کنن روان و سبب ناموافقی ما در همین شوه، پس کارگر ما گناهگاره. اگر که ما چونین نقطه مونیم، این گناهگار کردن ما یک دیگری مونه دور دراز دوام نمیکنه. یعنی که ما میشینیم قطعی کارگر میمونیم. یعنی که برادر گوش که این وظیفه تو درست توچکه یافتن، در توچکه سوداگر موندن. سوداگرات در یک شب 5 مغازه را خودشون بروش گرفتن رفتن. پس تو گناهگاری. رفیقت میگه بله برادر، در اینجا بینی که نمیکشه، دوام نمیکنه. لیکن اگر که سبب ناموفق شدن ما به خاطر آن شوه که ما از آدمایی که استحصال میکنن مالی
пассифата гирам, у тарафш уже мушкили коргари ман нест, мушкили бародаре ки ҳамкори ман мушкили у нест. Баъдан ино ҷойгир шидан дар складо ва баъдан ин рафта аз склад гирифт. Дар вақти муайян савдо кардан натонисту борҳо дар аввал пассифат ки бидан мо муваффақ нашидем, мо зарар дидем. Дар асоси ин ман бихезам бугум ки мо зарар дидем бародар ба хотире ки ту борҳоро савдо карда натонистӣ, дар инҷа нуқта маҳкам намешавад. ин рафиқи ман места мега ки охи хай ман борҳоро савдо карда натонистам, ман борҳоро бояд маҷбур медодам одамода, мезадам бояд одамода, чӣ коршон мекардам, асир мегирифтам ки бояд борҳои маро бихаранд. хай нахаридан. Вазифаи ман он буд ки ман бояд точка биёвам, савдогар монам, савдо кунанд. ман точка ёфтам, савдогар мондам, лекин харидор ки нахара, ман чӣ кор мекардам бояд? ман мегум не, вазифаи ман ба даст овардани мол буд, ман ба даст овардам. муайян кардан ба склад буд, муайян кардам. у савдо карданаш кори ту буд ку. лекин агар ман бестам худам нисбати худам чест набошам, ҳақ бошам, ман медонам ҳамун заррачаеро ки ман дар аввал медонистам ки мол пассифатае. лекин ман маблағе эконом кардаму фикр кардам ки хай у тарафаш проблема ман нестае ку проблемаи ҳамкор май мегзаронаш охи. кори увай и бояд савдо кунад. точка биёва, одам биёва, савдо кунад, савдо кун. ира ман медонам, рафиқи ман намедонам. лекин ман аллакай худам бигем худма фреб мекунам. худма фреб мекунам, ба кала намегирам. шикаста. ба кала намегирам онира ки муваффақ нашидан дар ҳаёт масъулияташ танҳо дар гардани худи май. ман ин кора кардам. ва ҳамин хел мехоҳам худма ором кунам дигар каса гунаҳгор карданда ва муддати дароз уам ба кала намегирад, чунки гуноҳи ӯ нестае. ва ман ба кала намегирам ки изначална ман моли пассифата интихоб кардам. фаҳмиден? ҳамин дуру дароз рафта давом кардан мегира, ҳеҷ гоҳ гум намешавад чунин мушкилӣ, чунин робита. ҳамеша рафиқи ту аст, ту хафае, дилсардай ту бошӣ аз вай. лекин аз байни ҳамин одамо як кас аслша медонад. мақсад итог агар кунем дар ин гап чие? масъулият ҳис кунен дар ҳаёти худтон нисбат ба мушкилиҳои худтон. гунаҳгори ягона худ ва танҳо худи моем. ҳозир ман чоя бихӯрам, бисёриҳо мумкин розӣ нашаванд ба мегумтон. хоб, барои чи худ ва танҳо худи моем, чӣ гунае ки ман гуфтам, метавона ҳолате ки дар ин мисол овардем, савдогар худаш гунаҳгор бошад. мо гуфтам ки мушкилие ки агар дароз анҷом биёвад, дар ҳоле ки мо масъулията ҳис кардем, одама гунаҳгор кардем дар асоси дар асл гунаҳгор буданаш, мо ҳамин варақа тез мепӯшем ва мегзарем ба қадами навбатӣ. дар ҳоле ки гуноҳи худмона пӯшондем, мушкилии мо ҳал намешавад. як ҳафта, як моҳ, як сол давом карда рафтан мегира. мо кори баъдиро оғоз намекунем. ин номуваффақии ҳаётӣ мешавад. фаҳмиден? яъне ки мо гап задастем дар бораи ана ҳамун намуд одамое ки моҳ солҳо як нуқтаро меқапанд, ина ту гунаҳгорӣ, инами корда айбитае, инами айбпӯшти тае ки ман номуваффақ нашидам, инами ҳаёти ман шикаст, ҳама ҷазир шид, ҳамаша ту гунаҳгорӣ. ана ҳамин хел одамо ҳастанд дар шумо. дар ин бародар будааст ки аз ман пурсидай. ана ҳамин хел ҳолат да гунаҳгори асосии якум дараҷа ҳамун шахсе ҳастае ки як каса гунаҳгор мекунад. агар ту худ гунаҳгор кунӣ як каса ҳамин қадар солҳои дароз, гунаҳгор ту худатӣ. мефаҳмонам барои чӣ. дар ҳар як кори худмон мо бояд масъулията худмон ҳис кунем дар мушкилиш, ки ҷавобгар худи моем. агар ки мушкилиеро ки ту солҳои дароз як каса гунаҳгор кардаистӣ, солҳои дароз бора дар як каси дига мондаистӣ ки ту муваффақ нашидӣ ба хотири гуноҳи ӯ, агар ки ту ҳамира рӯзи аввал, ҳафтаи аввал, майли хай моҳи аввал агар мепӯшондӣ, нуқтаро аз нав, аз варақи нав сар мекардӣ, пас муваффақ мешидӣ. лекин не, ту истодӣ дар ҳамун нуқтае ки як шахс ҳарчанде ки агар ӯ гунаҳгор боша ҳам, ҳамун шахс ту да пешпоӣ дод, ту афтидӣ, рӯзи аввалда пешпоӣ дод, афтидӣ, хоб ӯра гунаҳгор кардӣ, дар пешпоӣ додан афтидан. чӣ ба ту нахестӣ? чӣ ба ту нахестӣ аз коғази нав сар накардӣ? ту ҳамон афтидагит хита камтарак ба қадам кашиди болотару шиштӣ, чоя гирифтӣ? ҳамин гунаҳгораи маро пешпоӣ дод, аз байни ҳамо гузашт. ҳамое ку гунаҳгораи маро пешпоӣ дод, аз байни 2 сол гузашт. як рафиқи дигат омад, хай чӯ кардӣ бародар, хай кор боро чӣ хелае?
ба ёдори мо чанд сол пеш ҳам як кора кардем ку тая пад пеш пой дод мара аз байн 7 сол гузаштае 6 та уҷа аллакай 30 сол рафтааст ҳаёт рафтааст ҳама чӣ гап шид аммо пеш пой дод мара аз байн 15 сол гузашт ҳамин кор рафтест фаҳмида накун гап дар бораи чӣ яъне ки одаме бошӣ ки тара ҳамчун пешпойдиҳанда гунаҳгор кардесан муддати 15 сол ту гунаҳгор нестӣ ин як тараф одаме бошӣ ки ту худ муддати 15 сол як пешпойдиҳандара гунаҳгор кардеси ту худ гунаҳгорӣ як бор дига мефаҳмонам бале одами пешпойдиҳанда метавонад ки пешпоӣ додагӣ боша дар рӯзи аввал лекин мушкили асосии ту дар оне ҳастае ки чӣ ба баъди пешпоӣ додани ӯ нахести корта аз нав давом надодӣ ҳоло ҳам ҳамура гунаҳгор карда шиштаӣ ин ҳами ҷай ашибкайта вай аз хотири бехушӣ мешавад бехушӣ чӣ бехушӣ ҳастаи ҷисмонӣ ҳастаи рӯҳӣ маҳз бехушии рӯҳӣ ва тарс аз риск кардан яъне ки барои одам барои рӯҳш осонтарае ки як каса гунаҳгор карда ба ҳамӣ худша ором кунад мисол агар бишина дар як ҷо одаме ки дар ҳаёт муваффақ шудагӣ нестай бишина бига ки ҳо ман худ гунаҳгорум ки ина ҳамихе кора накардам гунаҳгорам ки ба умеди инаи одам шидам яъне ки мо бояд қабул кунем вақте ки ту ба умеди як каси дига мешавӣ ки ӯ сабабгорӣ мешавад ки ту муваффақ мешавӣ ин хатогии тае масъулияти муваффақ шудани ту дар дасти ягон кас нест танҳо дар дасти худае ва ягон кас ҳам вазифадор ва қарздор нестае ки ту бояд муваффақ шавӣ ҳар як шахс алоҳида одаме ҳар як шахс ҳаёти алоҳидаи худша дорад агар ки як шахс ҳаёти худша дар мушкилиҳои ту сарф кунад пас ӯ худаш мебарад ӯра ки рост мекунад бештари мушкилиҳои мо чунин мушкилиҳо дар оила сар мезанад дар оила ман дарк мекунам ки ҳамин бародаре ки пурсидаст мумкине ки аз оилавӣ бошад не ки мега ки ном намегирам оилавӣ бошад чӣ гуна аз оила сар мезанад аз оила ба хотири цепочка ва ана ҳамин хуни наздик будан ки мо наздикем яъне ки қарз қабул мекунем қарз ва одами дигарам ҳамчун қарз дар ту ҳисоб мекунад мисол мегирем дар мисоли фарзанду волидайн ва ё ин ки волидайну фарзанд баръакс ҳар ду тарафша нигоҳ мекунем мисол ягон одам фикр накунад ки мисол волидайн агар тамошо кардаиста боша фикр накунад ки ман волидайн гунаҳгор кардаистам агар фарзанд тамошо кунад фикр накунад ки ман фарзанд гунаҳгор кардаистам ман ҳар ду тарафша мисол меорам ҳам фарзанда аз тарафи волидайн ҳам волидайна аз тарафи фарзанд хуб мисол хатогии асосии якумдараҷаи мо оне ҳастае ки аксарияти оилаҳои мода мо ҳамчун волидайн агар худмона ҳис кунем ҳаракат мекунем ҳамеша ки фарзанд дастгири мо шавад бале бестем бародаро ҳоло даравда дизлайку дашном накунем аз як тараф бале ин гап дурустай яъне ки фарзанд бояд дастгири волидайн шавад лекин хатогии мо дар чия баъдан мегум акнун мегзарем дуюм тарафша фарзанд ҳамеша фикр мекунад ки волидайн вазифадорае ки ӯра нигоҳубин кунад дар ҳолати фарзанд буданаш дар ҳамин ҷа як нуқтае ҳастае ки ҳамаш баръакс мешавад яъне ки то як муддати муайяна фарзанд ҳамеша худша дар зери сояи волидайн мебинад ҳамеша ва фикр мекунад ки ино вазифадоранд ки кора бояд кунанд нисбати ман нигоҳубин кунанд бихӯронанд бипӯшонанд яъне ки масъулияти ҳаётии худта овезон кардан ба гардани дигар шахс ин хислат мешавад ҳамин хатогие яъне ки ҳоло шумо бигӯед ки бародар ту гуфтанӣ ки фарзанд ӯ ҳеҷ кор намекунад ӯ маълумот надорад ту гуфтанӣ ки бояд худша дар гардани волидайн кашол накунад бояд волидайн накунаша волидайн бояд бикунаша лекин мо дар бораи ҳоло тарзи фикронии ҳар як тараф гап мезанем яъне ки ман ҳамчун мисол волидайн вазифадорам мисол мегирем ки фарзанда то ба маълумот додан шаву то ба рост кардан ша ман вазифадорам хуб ҳамчунин ҳама волидайнам ва як нуқта гуфтем ҳамаша иваз мекунад нуқтае дар ҳамин ҷа мешавад ки ҳамаин баръакс мешавад аллакай волидайн ӯ қуввату тавоноие ки доштанд ҳамаи ӯ мегзара ба фарзанд яъне ки волидайн дар ин ҷа буданд
ҷавон, марди ҷавон, модари ҷавон, падару модар, фарзанд кӯдак буд. яъне ки қуввату тавоноиҳоашон ини хелай. вақте ки фарзанд ба балоғат расидан мегира, калон шидан мегира, фарзанд аллакай худ мард мешавад. лекин волидайн синни сол калонтар мешавад ки дар асл аз ҷиҳати қуввату тавоноиҳоашон ба мисли чӣ гунае ки дар аввал и кӯдак буду волидайн ино набарод мешаванд. яъне ки фарзанд ҳамчун бигем ба мувофиқи қуввату тавоноиш волидайн мешавад. волидайн ҳамчун фарзанд. волидайн вазифадор буд ки фарзанда ба воя бирасона, калон куна, бихӯрона, соҳиби маълумот куна, бимона дар як ҷо, ки ҳаётша пеш бурдан бигира. а вақте ки ҳамин хел шид, баъдан бо сар мешава аз тарафи фарзанд ки бо ҳамин короре ки волидайн барои ӯ карда буданд, бо ӯ ира куна. хатоги пасдариҷа чияй? хуб гӯш кунед. чӣ гунае ки ман гуфтам, масъулият ҳис кардан вақта дар сояи як каси дига мондан. яъне ки дар ин ҳолат фарзанде ки худ волидайн худ мард шудагиай, бояд ки худаш фикр куна ки падару модара бояд нигоҳ куна, худаш бояд фикр куна. лекин ин тараф умед набанда ба ин тараф. бозу шумо мегӯед чӣ ба ман шикастаистам ҳама системара. хуб гӯш кунем барозоро. агар ки ҳамин чиза мо дарк кунем, дар ҳаёт чунин мушкилиҳо рух наметавад. яъне ки ин тараф набояд умед банда, а ин тараф бояд худаш аз пеши худаш куна. яъне ки фарзанд бояд аз пеши худаш волидайна худаш нигоҳ куна, чунки медона факта чӣ гунае, ҳамаш тағйир шудааст. ҳамчунин дар ҳолати фарзанд набояд ки ҳамчун вазифаи 100% қарзи волидайн бидона, дар ҳоле ки ӯ донишҷӯай, мақсад донишгоҳ рафтаестай, фикр куна ки и падару модари май мара бояд маълумотия, и вазифадорае ки квартираи мара сум биспора. набояд ҳамчун факт ира қабул куна. анака нигоҳ кунем барои чӣ хотир гуфтам. ҳам волидайнам набояд ҳамчун факт, ҳамчун масъулияти 100% фарзанд фикр кунанд, на ҳам фарзанд масъулияти 100% волидайн. барои чӣ? нигоҳ кунед, нуқтаи муҳимае дӯсто. ман медонам бисёре мумкин розӣ нашаванд, лекин шумо аҳамият дидед. мисол мегирем, ман ҳоло аз фарзанд сар мекунам, баъдан шумо дар волидайн омадан намефаҳмед чӣ гапае. мисол мегирем, фарзанд донишҷӯ мешавад, меравад дар як шаҳри дигаре мехонад ки бояд ӯ иҷора бигира. хоб, а падару модари ӯ ба он дараҷара доро нестанд ки уҷрапули ӯра биспора. ба як азобҳои, ба як машаққатҳое метавонад ки договори солонаша спора, расходи ҳаррӯзашам тамом, дигаша мумкин натонад. акнун фикр кунем ки дар ҳамин ҷа мушкилӣ чӣ гуна оғоз мешавад. фарзанд барои чӣ хотир гуфтум ки 100% масъулият бояд дар гардани худ нисбати ҳаёти худ гирифтан дар кора, баъд ҳамин муваффақ мекунам ора. яъне ки дар ин ҳолат фарзанд агар масъулията дар гардани худаш нагирад, дар гардани волидайн бигира, ҳамчун буга ки и волидайни май и бояд мара дар ҳаёт рост кунам, мустаҳкам шам, баъд ай пай корум шам, то и қадарша ин қарзи падару модариша буга ҳамин хатогие, чунки нигоҳ намекуна ба ҳолати волидайн, нигоҳ намекуна ба дороии молиявиш. дар ҳолати масъулията дар гардани худаш ҳис накардан, ҳолати молиявии ҷисмонӣ, рӯҳӣ, саломатӣ, вазъи саломатӣ ҳаматарафаи ай волидайна нигоҳ накарда, ҳамира бор дохтан бигира, дар ҳамин ҳолат ҳарду тараф мешикана. чӣ гуна? яъне ки фарзанд ҳамеша давид кардан мегира ки модар волидайн аз куҷое метавона қарз мегира, баъдан ӯ меравад дар аслам қарз аз банк мегира, то ин ки расходи писара пӯшона. писар меояд дар хона ҷанҷол мекунад ки шумо падару модар бояд шумо ин кора кунед, яъне ки дар ботлоқ меғутона падару модара. хоб, нигоҳ кунед шумо мушкилӣ куҷо сар мешавад. ботлоқ да ғутон падару модара. вақти падару модар дар ботлоқ ғутидан, ин аллакай мехона, соҳиби диплом мешавад, бояд кор кунад. ана акнун нуқта сар мешавад баръакс, бояд акнун и волидайна нигоҳ кунам. лекин аз ботлоқира ки волидайна ғутондагӣ буд, аз ҳамун баровардаш наметавонад. куҷо нигоҳ кардан ҳоло? фаҳмидед ака? яъне ки масъулията ҳар як тараф дер ё зуд ба калаи худаш мегира. лекин чӣ қадар зудтар гирифтӣ, ҳамун қадар сабаби муваффақ шуданита дар ҳаёт мешавад. агар ки ҳамин донишҷӯ дар вақти донишҷӯиш не, ҳатто дар вақти мактабхониш масъулияти ҳаётии худша худаш ҳис мекард,
мушкилӣ ба ҳамин дараҷа намерасид. ҳозир мумкин шумо бигӯед ки ҳар як одам бояд аз вақти мактабиш баъдан барава кор кунад, агане ки ҳаёти худша нигоҳ кунад ва масъулият аз сари волидайнаш намонад. Якум, ситуатсияра шумо ситуатсияи ҳолати оилавиро нигоҳ кунед. Якум. Дуюм, агар падару модарит миллиардер ки боша, тавоноии пул кор кардана, тавоноии ҳаёта пеш бурдана именно шахсан худда ҳеҷ вақт барвақт нест. аз кӯдакит агар омӯзӣ ҳеҷ вақт барвақт нест. худ агар падару модарит миллиардер боша, гап дар бораи кор кардан нарафтестай, масъулият ҳис кардан барои ҳаёту зиндагии худта пеш бурдан. ҳар як шахси мо, ҳар яки мо алоҳида ҳама мушкилию пешрафту муваффақу номуваффақӣ, ҳама чизе ки дар ҳаёти мо рух мета, масъулиятш дар гардани моа, ҷавобгар худи моем. алоҳида падару модари миллиардерит метавонад ки дар садама дучор шава бумра дар як миҷа задан. ата балбес аз даст ягон кор намега, кала дам кардагид дар сояи падару модар ҳамеша гаштагӣ бидӣ, тарам нобуд меша мерай. Чӣ? мероси падару модармондагӣ ана гап дар ҳамин ҷай. вақте ки ту дар ҳаёт масъулияти зиндагиро пеш бурдана омӯхтагӣ набошӣ, нафаҳмида бошӣ, масъулият ҳис кардан натонӣ дар худат, ту ӯ молорам ҳамаша ҷазир мекунӣ. чунки ту наметонӣ контрол кардан, наметонӣ ту экономикаро намефаҳмӣ. бароям пештар омӯхтан накор. ана акум мегзарем баръакс аз волидайнда. волидайн вақте ки фарзанд ба дунё меояд, аллакай аз рӯзи аввал нақша ҳаст ки ин фарзанд дастгир бояд шавад. дар ҳамин ҷамъ чӣ гунае ки фарзанд дар вақти хонданаш масъулияти ҳаётии худша дар гардани волидайн бор мекард, гуфтем ира хатогӣ буд, ҳамин ҷамъ ҳамин гап хатогӣ аз тарафи волидайн. барои чӣ? гӯш кунед акам. ман худам дидагием, чунин ҳолатҳоро худам дидагием ки ҳатто зан ногирифтай мегам ман тезтар зан бигирам ки пага дастёрам шава. фарзанд ҳоло ба дунё наомадай. мара дуруст фаҳмед. ман гуфтанӣ нестам ки фарзанд дастёр нашавад. фарзанд дастёр бояд бишава. ман дар бораи дига чӣ гап задистам? гӯш кунед, шумо дарк кунед мақсади гапа. ин гуна барнома бояд дар веб канал бораи дар инҷа ман бовар надорам ки бисёр одамо фаҳманд, но хоб рисковат мекунем. вақте ки волидайн аз рӯзи аввали ба дунё омадани фарзанд чунин нақша мекаша, и аллакай бохтанша, таслим шиданша эълон мекунад дар ҳаёт. тасаввур кунед шумо ки ду одам ҷангидестанд дар ринг. ду одам дар ринг ҷангидестанд. ягон ташоло бохтчон маълум нестай, лекин як тарафаш занг мезана, шикастабанда мега ака тайёр ша. метавонед тасаввур кунед? шикастабанда занг мезана, мега ака тайёр ша. биё ба ринга, биё тайёр ша. ҳоло бой оғоз нашудай. ҳоло маълум нестай ки аз кӣ мешкана. лекин ин аллакай тайёрш кард. тайёрӣ дидан ба шикастани бадан магар кори бадай? шумо савол метиҳед. не, кори бад нест. лекин мо дар дараҷаи инаи ҷои муҳиме ки тамоми ҳаёти моро тағйир метиҳад кор мекунад, дар ин дараҷа мо омода мекунем худмонро ба бохтан. ҳар як ҳаракати мо, ҳаракати ина дастои ман хеҷи мондестам дидӣ? ҳамин фармонаш аз мағз меояд. ма фармон метиҳам, ҳамин ҳараката мекунам. вақте ки ту фармон додӣ ки шикастабанд биё дар пушти ринги ма бест, ту аллакай ба мағзи сар фармон додӣ ки ҳозир ҳамин бадан мешкана. бадани ту мувофиқи ҳамин тайёрии ту кор мекунад. яъне волидайне ки дар рӯзи аввали ҳаётии фарзанд ҳатто ба дунё наомада фикр мекунад ки ин бояд дастёр шава, ҳаёти маро бигира. ин фарзанд, ин волидайн худ ҳаракат намекунад дар ҳаёт барои муваффақ шидан. яъне ки масъулияти худаш, масъулияти ҳаётии худ мегзара ба сари фарзанд. яъне ки худаш ҳамин гуна кор мекунад ки сару либоси ҳамун фарзанд шававу бихӯранд, зинда монанд, тамом. барои чӣ? барои он хотире ки ҳамун нуқтаеро нигоҳ мекунад ки ҳамаш баръакс шава. анами ҷамъ хатоае. то есть ки хато дар анамия. нигоҳ кунед шумо. чӣ гунае ки аввал ман фарзанда гап задем, фарзанд бор медозад ки ту бояд ҳамаи кори маро бикунӣ, гуфта то вақти донишҷӯиша, то квартира ма пардохт кардана ҳамаша бор медозад. а тасаввур кунед ки ин волидайн изначально ҳадафаш оне буд ки ин фарзанд дастёр мешавад. фаҳмидед ки чӣ гап мешавад? дар ин нуқта омадан иш зидди иш мешавад. яъне ки ин масъулияти ҳаётии худша дар гардани и дох, а и боша дар гардани и. ҳар ду тараф бой метаванд. дар вақти ҳар ду тараф бой додан, падар ҳамеша гунаҳгор мекунад, волидайн ҳамеша гунаҳгор мекунад фарзанда. ман тамоми ҳаёти худам сарф кардам, тамоми чизоро барои фарзанд кардам.
ай моро нигоҳ карда натонист. Фарзанд бошад дар навбати худаш муваффақ шидагӣ нест, миллионер шидагӣ нест. ҳамун қадари нигоҳубин метавона карда ки аз удаш мебароя ва мега ки дар навбати худаш иайс мега хай ман қадаре метавонам карда ки метавонам аз даст меоя ва ин метавона фикри дуруст боша. Фикри нодурусташ оне ҳастае ки мега ман дар ҳаёт муваффақ нестам, миллионер нестам ба хотири оне ки волидайни ма дар вақти маро хорондан имкон надоштанд ки маро як мактаби созда бихононанд. ин тарафа гуногор мекунад. ин тараф волидайн ура гуногор мекунад ки ӯ моро хуб нигоҳубин намекунад. ин наметавонад. ҳамин ду тараф то охира места. ҳамин гуна фикр аз тарафи фарзанд ба волидайн ки ӯ накардан, аз тарафи волидайн ба фарзанд ки ино накардан. ҳаётшон покиза мегзара мерава. дилсиёӣ аз ҳар ду тараф нисбати якдигариш то охири ҳаёта мерава. хулоса шумо худтон бирорен ки оё ҳамира мешид тағйир дода? ҳамин системаро мешид дар аввал тағйир дода? Мешид албатта. албатта ки мешид, чунки мо ҳамаша аз аввал номбар карда омадем то иҷара расидем. Мешид тағйир дода. Лекин одамизод чӣ гуна гуфтем бехушии рӯҳӣ дорад. ҳоло чунин барои бехушиҳо бисёриҳо дар комментария менависанд бародар насиб да набоша намешава. Падару модарро нигоҳ накарди, хита нигоҳ намекунанд. Агар ки падару модарро ки фарзандаш нигоҳубин накард, значит худаш дар гузашта падару модарашро нигоҳубин накарда. ин ҳамин хел афсонаҳо сар мешава баъдан. фаҳмидин? барои чӣ хотир ман инро афсонаҳо гуфтестам бисёриҳо асабӣ нашаванд. мо интихоби озод дорем аз ҷониби Аллоҳ. Одамизод интихоби озод дорад. интихоби озодии одамизод аз фаришта зиёда. медонед на? фаришта гуноҳ карда наметавонад. одамизод метавонад ҳам гуноҳ кунад, ҳам накунад. одамизод интихоби озод дорад. бисёриҳо одамое ки агар падару модарашона мисол падару модар нигоҳ кардагӣ набошанд, худшон метавонад ки яъне ки падару модарро ки фарзандаш нигоҳ накунад, ҳамуро мегӯянд ки ту значит дар гузашта падару модарта нигоҳ накардагӣ. ман дидагием ҳолатҳои наъбарота. ба инам қадар ҳаёте ки ҳоло ма пир нашидам, дидагием ҳолатҳои наъбарота. барои хотире ки мо одами даасраем. яъне ки як поколениро охирша дидагием то буд шиданаша, а дуюм поколениро началаша. яъне ки ана ҳами абреза мо дидагием дар бисёр оилаҳо ки чӣ гуна волидайна нигоҳ мекардан баъдан худшон чӣ хеле шиданд. аз ҳамин хотир бисёр ҳаётда ҳамин чизҳоро аҳамият натиҳем ки ту инаи хелӣ значит ки ту хелӣ кардаӣ. не, кор кунен дар бораи чӣ гуна муваффақ шиданатон. а кор мекунен ё ин ки баҳона ба ягон афсона мекунен, иш ихтиёр дар худтонай. ира ихтиёр худтон интихоб кунен. баҳона ба афсона мекунен, муваффақ намешен, ё ин ки масъулият дар гардани худтон ҳис мекунен, муваффақ мешен. ҳаракат аз мо бидан, баъдан баракат аз Аллоҳ мешава. ҳамхел аст. ҳеҷ гоҳ дуруст намеяд дар ягон на илми дунявӣ, на илми динӣ ки ту качпаълу бизанӣ бишинӣ ёнба куниву бугӯи баракат ча Аллоҳ метиҳад. ҳеҷ вақт чунин кор намешава. ҳеҷ вақт. ман ҷавоб мегӯм дар ин гапам. ана ҳамин ҳаракат чие? ана ҳамин ҳаракатҳое ки мо дар ҳамиҷа гап задем. яъне дар умум одаме ки агар ба ҳама нобарории худаш, ба ҳама мушкилиҳои худаш як ҳаёт, як шахси дигарро гуногор мекунад, гуногор худшай. ягона танҳо худ ва худшай. ва уда удобнай ҳамин кора кардан. осонтарай. ҳамин гуна худша ором мекунад. вақте як гап шид, ҳамин хеле шид, ҳамин хеле шидак баъдан. но дар асл не. дар асл кашара дар ҳаёти ҳар як шахс худш мекунад. дар ҳаёти як одаме ки бо як бор дигар мегӯм ба ҳам ҷанбас мекунем, як одаме ки мебурояд ки тара пешпоӣ мета, пешпоиша хурди, муайян карди, нуқтамон, варақи нава кушо, пеш рав. дигар аз пушти нагард як сол. лекин не. мо мегардем 1 сол, 2 сол, 10 сол то пир шидан монам. аз пушти як нуқтаи мушкилӣ. баъдан вақте ки пир мешавем, нигоҳ мекунем ки дигар роҳ нест. чӣ кор кунем бояд? варақи нава дигар кушодан дам роҳ нест. ва бояд гуногор карда бишинем. ҳаётонро қадр кунен, наздикотонро қадр кунен. ба хотири мушкилии ҳаётии худтон, ба хотири ягон корро ки масъулиятша худтон ҳис накарден, муваффақ нашиден, барои тасаллои дили худтон, барои худтон ором кардан, як одами наздика гуногор накунен, наранҷонен. чунки ҳамаи мо гузарандаем. чӣ падару модар, чӣ волидайн, чӣ ёру ҷура, чӣ рафиқи бегона, ҳамаи мо гузарандаем. лекин парадокс чунин астае ки мутаассифона одам вақте мегзара баъдан қадр мекунанша.
ҳаракат кунен, одаморо қадр кунен дар ҳоли буданшон, на баъди гузаштаншон, то ки қадр кардантона ҳис кунанд. фикрататон дар комментария бинависед, лайк мондана фаромӯш накунен. чунин барномаҳо набояд дар YouTube мешид. Ман бовар надорам ки ира хуб қабул кунанд, хуб тамошо кунанд. хайр рисковат кардем. чунин барномаҳо асосан дар веб канали ман мешавад дӯсто. ссилкаи веб канал дар якум комментария ҳамеша ҳаст. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.